оё шумо боре фикр кардаед ки чанд лаҳзаи арзишмандро танҳо бо умеди фардо аз даст додаед? Фардо як калимаи сода аст, аммо метавонад садҳо орзу ва ҳадафи моро аз мо дур кунад. ҳар боре ки мегӯем ин корро фардо мекунам, мо ба худ ва ҳадафҳоямон камтар бовар мекунем. ҳар боре ки имрӯзро сарфи интизори фардо мекунем, аз қудрати эҷоди имрӯз маҳрум мешавем. биёед имрӯзро қадр кунем. ҳар як коре ки имрӯз мекунем як пояи устувор барои фардои мо мегардад. фардо бо амали имрӯз сохта мешавад. агар имрӯз иқдом накунем, фардо ҳамон орзуву афсона боқӣ мемонад. ҳоло вақт аст ки ҳадафҳои худро рӯйхат кунед. яке аз онҳоро интихоб кунед ва ҳоло ба он шурӯъ кунед. аз фикри фардо даст кашед ва ба ҳоло такя кунед. ба худ бигӯед ман ин корро имрӯз анҷом медиҳам, зеро ҳар амале ки имрӯз анҷом медиҳам маро ба як қадами дигар ба орзуҳоям наздиктар мекунад. фаромӯш накунед шумо ҳоло зиндагӣ мекунед, на фардо. ҳоло қаҳрамони зиндагии худ бошед.